Салому алейкум, подписчико, ҳама каса хубен назен. Бархтой королевский алманали якум сорт туйпушак. Ина алакай сезони туё дар хнаки сар шудаги одамои Россия омада зангириёшона сар кардиян. Бисёрато материалои қимат мепурсен, мувофиқи талаби шумо ина навор мекунем. Материалои бояд 1500 сомон нархшона монем, лекин ба хотири пул баланд шиданаш ҳолиам мо арзон мондагем. 1200 сомон. Ай нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. Ай чанд та расветкай? Ҳозир расветкаша нишон метем духтаро нигоҳ кунед. Ба баргакшам ҳастай, ини хеле не вариантошам ҳастай. Ана цветои ҳами гуле ки якум да нишон додам 1200 сомон. Ҳай қариб 10-12 та ранг дорам. Анамҷа чизе ки нишон дода истодам духтарако 1200 сомон. Доставка ҳам ба шаҳрои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон дорем. Накасе хоҳишмандай марҳамат, рақамои мо дар рӯи экран метонен WhatsApp дар омада заказ кунед. Ира бинед то лавошна санг задага ягон ҷо кирдатон бегул намемонад. Игли сеглаша бой дигар цветай. Духтаро хушрӯи ман сурат напурсен, сурат надорам. Ай видео скриншот карда рӯи кунед, заказтон қабул кард, доставка равон мекунам. Иглон нишон тиён духтаро ҳамо бархтое ки пеш навор карда будам ҳамвай бо чанд ранги дигар қушдагие. Ирам ҳам хеле обичный светако дора, галакошам садбаргои зиндаи фасонай 1200 сомони. Касе хоҳишманда рақамои мо дар рӯи экран метонен заказ кунен. Борои мо фақат доставка қатъия духтаро. Ни коричневый свет чабден чӣ хеле обичный свет пеш да салати тёмный, сиёҳай, малинаҳай, хакяй. Короче як дунё ранги дор расур, қабути осмонӣ, бирӯза, хулоса як дунё расветкаҳай. Ни хоҳишмандо марҳамат. Дар омада WhatsApp заказ кунед.